ширкати Costco яке аз бузургтарин дар ҷаҳон дар сегменти худ мебошад. Дар Costco тамоми маҳсулотҳоро бо анҷоми бисёр мефурӯшанд. аввалин бор ширкати Costco-ро соли 1983 ду нафар ба номи Ҷеймс Синегал ва Ҷеффри Бротман дар Амрико кушоданд ва дар соли 1999 бошад ширкат номи худро гирифт Costco Wholesale, яъне фурӯши яклухт. дар айни замон бошад ширкати Costco 847 мағоза дар 14 кишвар дорад. ин кишварҳо Америка, Канада, Мексика, Япония, Великобритания, Южная Корея, Тайванд, Австралия, Испания, Франция, Китай, Новая Зеландия, Шветсия ва Исландия мебошад. ширкати Costco танҳо дар соли 2022 сол 5844 миллиард фоидаи соф дошт. ин мағоза беҳтарин аст барои оиладорон ё шахсоне ки мехоҳанд бо захират харидорӣ кунанд. инчунин нағз аст барои нафарҳое ки мағозаи хурди худро доранд, мехаранд бо захират бо нархи арзон ва дар болояш нархи худро монда мефурӯшанд. ба онҳо низ қулай аст. барои харидорӣ кардан ягон маҳсулот аз Costco, аввал мо бояд картаи махсуси Costco-ро харидорӣ намоем. агар надошта бошем, ягон чиз харидорӣ кардан намешавад. асос ду намуд карта доранд. якум картаи оддӣ. нархаш $30 аст, бо муддати 1 сол мебошад. ин карта танҳо барои харид кардану истифода бурдан дар Costco аст. дуюм карта бошад, нархаш $60 аст дар муддати 1 сол. бо ин карта тамоми харидорӣ ки мекунем дар муддати 1 сол 2% бармегардад мисли кешбек. сарф кардем дар муддати 1 сол дар картаи ман ҷамъ шуд $120. ман метавонам $60-ашро боз ҳамин картаро муддати 1 сол давом диҳаму боқимондаашро дар Costco боз ягон чиз дигар харидорӣ карда истифода мебарам. боз як плюси дигар дар он аст ки ҳангоми карта харид кардан шумо имконият доред картаатонро як копияи дигар карда бо ягон шиносатон диҳед, лекин танҳо як копия. мисол ман бо ҳамроҳи як бародари дигар ҳамин хел мекунем. $30-ашро ман ва $30-ашро ӯ медиҳад. ин хел низ боз нахстару қулайтар меғалтад. дар ин мағоза кормандони ширкат ҳамеша ҷои маҳсулотро иваз мекунанд. як рӯз мебинед ин маҳсулот дар ин ҷо, ҳафтаи дигар бошад дар дигар ҷо. баъд кофтукоф карда, ҷустуҷӯ карда мегардем. медонед барои чӣ? барои он ки ҳангоми ҷустуҷӯ кардани маҳсулоти худ шумо метавонед боз ягон чиз дигарро дида харидорӣ кунед. фикр мекунам ин андешаро ягон самарқандӣ кардааст. ана баъд аз иваз кардани ҷои маҳсулот, коргарояшон аҳамият медиҳанд чӣ гуна фурӯхта мешавад маҳсулот. агар ки харид баланд шавад, пас ҷояшро иваз намекунанд. инчунин дар ин ҷо коргарҳо танҳо дар ҷои кассанд ё ин ки дар маъмурият, яъне администратсия. дар ҳолате ки ягон саволотон бошад, мисол кадом намуди гӯшт гирифтан лозим аст ё ин ки ягон чизи дигар, шумо бояд ҳатман ба наздашон рафта пурсед ва ба шумо бемалол ёрдам мекунанд. ин мағоза маъқул аст ба харидорон на танҳо барои арзон будан, балки дар ин ҷо тамоми маҳсулотҳое ки шумо мебинед сифаташ олӣ ва беҳтарин мебошад. ширкати Costco пеш аз дохил кардани ягон маҳсулот барои фурӯш, аввал бо диққат санҷиш мекунад ки чӣ гуна маҳсулот аст ва тамоми маҳсулотҳое ки мебинед дар ин ҷо сифатҳою рейтингашон баланд мебошанд. барои ҳамин сабаб ширкати Costco машҳур аст. агар ягон маҳсулоти нав барояд дар ин ҷо, ширкати Costco имконият медиҳад ба онҳо маҳсулоти худро бо харидорон пешниҳод намоянд. яъне харидорон метавонанд ройгон чашида бароянд ин маҳсулотро. акнун биёед ман ба шумо як-ду маҳсулотро нишон диҳам, чӣ гуна нархаш фарқ мекунад аз дигар мағозаҳо. мисол оби нӯшокии электролит. ин мисли регидрон аст. дар ин ҷо 6таш бо нархи курси ҳозира $, 5.7 мебошад, яъне ҳар якташ бо нархи $0.195 меғалтад. ин аз мағозаи Walmart. дар ин ҷо бошад
ҳар якташ бо нархи $1.12 аст. Яъне агар шумо 6 та харидорӣ кунед, агар ин мешавад $6.72. $6.72 Walmart, 5.7 Costco. дигარი маҳсулот бепантен маз 100 грамм дар Costco 3 таш бо нархи 389 песо, ин ба курси доллар мешавад 19.45. агар ба 3 тақсим кунем, ҳар як таш бо нархи $6.48 меғалтад. дар Walmart бошад, ҳар як таш бо нархи $9.45 аст. яъне дар Costco 6.48, дар Walmart 9.45. инҷо бошад хӯроки тезтайёр. ҳар вақт ки Costco наёям, ҳатман хот-дог заказ мекунам, чунки беҳад бамаза аст. ба ман рости гап дар он ҷо намехӯрад хӯрдан, барои ки одам бисёр аст, тез мехӯреду меравед. ба ман хеле мақбул нест. ман мебиёям мошин, дар мошин ба азур мешинам ва мехӯрам бо иштоитом. ин буд мағозаи Costco. подписатсия кунед, лайкро аз хотир набароред. хайр, то ҳафтаи дигар.